гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатнон дар доираи сафари корӣ аз фаъолияти коргоҳи дузандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сомон 2013 ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дидан намуданд. тавре иттилоъ дода шуд, дар ин коргоҳ зиёда аз 40 нафар бонувони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин шудааст. фаъолияти асосии коргоҳ ба духти либосҳои мактабӣ равона шуда, муассисаҳои таълимии ноҳияро пурра бо либоси ягона таъмин менамояд. аввал якта дутта коргар омад, якдигариша дида 40 нафар ҳозир кор мекунад. фақат либоси мактабӣ, ҳарбӣ, ҳолинои душанбе, аэропорт, матрас, ҳама чиза медӯзем. зимни боздид масъулон муҳимияти ҷалби бештари занон ба шуғл ва саҳми онҳо дар рушди иқтисодиёти кишварро таъкид намуда, изҳор доштанд ки дастгирии соҳаи дузандагӣ метавонад ба беҳтар шудани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва фароҳам овардани имкониятҳои нави корӣ мусоидат намояд. ما پیشتر در خانه دختر نمیتونستیم چه خیلی فرمای مکتبی همینجا اپای شرافت ما را فرمای مکتبی را یاد دادن، یاد گرفتیم. حاضر نه فرمای مکتبی چکنی یاد گرفتگی میدوزیم. бояд гуфт ки баҳри шарҳу тавзеҳи нуктаҳои муҳими паёми роҳбари давлат дар шаҳру ноҳияҳои вилоят гурӯҳҳои корӣ, конфронсу вохӯриҳои омӯзиширо доир намуда истодаанд. бо ҳамин мақсад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҳамоиши занону ҷавондухтарон таҳти унвони «Занон дар меҳвари паём» баргузор гардид, ки дар он масъулон ва занони фаъол аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар иштирок намуданд. дар ҳамоиш таъкид гардид ки нақши занон дар рушди босуботи кишвар ва татбиқи сиёсати давлат босазост. ҳукумати Тоҷикистон ба нерӯи занон эътимоди калон дорад ва иштироки онҳо дар зинаҳои гуногуни идоракунӣ зарур меҳисобад. раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зимни суханронии худ зикр кард ки дар давоми 13 солаи истиқлолият Тоҷикистон ба дастовардҳои назаррас ноил гардид ва дар ин раванд саҳми занони кишвар бахусус вилояти Хатнон назаррас дониста мешавад. сарвари давлат бар фаъолияти занону бонуон хеле диққати ҷиддӣ медиҳанд ва розӣ ҳам ҳастанд ки имрӯз занону бонуон дар қатори дигар дар қатори мардон истода кору фаъолият менамоянд ва як масъулияти хеле баланд доранд. чунки зан модар барои ободии ватан, барои сарсабзу гулгулшукуфоҳии ватан саҳми арзандаи худро мегузоранд. ба таъкиди иштирокдорон паёми роҳбари давлат заминаи боэътимодро барои рушди минбаъдаи кишвар фароҳам меорад. яке аз тадбирҳои муҳиме ки дар паём зикр гардид, баландшавии музди меҳнат мебошад ки ба беҳтаршавии сатҳи некуаҳволии мардум мусоидат мекунад ва ин раванд ҳамасола пайи иҷро мебошад. роҳбарияти вилоят зикр намуд ки саҳми занони вилоят дар рушди кишвар назаррас буда теъдоди зиёди онҳо дар вазифаҳои роҳбарикунанда фаъолият мекунанд. хусусан наздик ба 200 000 занону бонувон дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи вилоят кору фаъолият дорад ки аз ин беш аз 19 000-аш роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ, 49 000 дар соҳаи маориф ва дигар бахшҳо бо дасту дили нияти пок кору фаъолият мекунанд. ин ҳамоише ки имрӯз баргузор гардид, боз мо занону модаронро бори дигар ҳушдор медиҳад ки шукргузорӣ аз чунин як давлати ободу зебо намоем ва ҳамеша дар паҳлӯи анамин пешвои муаззами худ ҳамеша якҷоя бошем ва он тинҷию оромие ки имрӯзҳо мо дорем, ин ба осонӣ ба даст наомадааст. ҳамин тинҷию оромиро аз даст надиҳем ва ҳамеша дар рушду нумӯи давлати худ саҳмгузор бошем. дар идомаи чорабинии иштирокдорон аз нуктаҳои муҳими паём ёдовар шуда таъкид карданд ки ҳар шахси худогоҳу ватандӯст бояд паёми роҳбари давлатро сармашқи кори худ қарор дода барои татбиқи дастуру супоришҳои пешвои миллат талош намояд, зеро баланд бардоштани сатҳи маърифати занон, ҷалби бештари онҳо ба бахшҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ, инчунин мусоидат ба рушди соҳибкорӣ аз роҳҳои муҳими саҳмгузории онҳо дар пешрафти ҷомеа арзёбӣ мешавад.
дар доираи ҳамоиши ҷумҳуриявӣ таҳти унвони занон дар меҳвари паём ки бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ баргузор гардид, занони фаъол бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. манучер ҳасанзода, далери шариф, намозали эргаш, ахбор аз ноҳияи ҷалолиддини балхӣ.